ҷаҳонгир Пулодов, як шаҳрванди Тоҷикистон, дар ҷанги зидди Украина бедарак шудааст. ба гуфтаи наздиконаш, ҷаҳонгири 32 соларо ҳанӯз ҳангоми адои ҷазо дар муассисаи ислоҳии вилояти Владимир ба сафи нирӯҳои Русия ҷалб карда, аз он ҷо ба ҷанг дар зидди Украина равон карданд. ман ба командираш занг задам. онҳо гуфтанд ки ҳеҷ кӯмаке карда наметавонем ва ягон маълумоте надорем. ба вазорати мудофиаи ин кишвар занг задам. онҳо ҳам гуфтанд ки беному нишон гум шудааст. манучер нақл кард, ки то анҷоми муҳлати ҷазои бародараш ҳамагӣ 3 моҳ монда буд ва ӯ мебоист моҳи октябр озод мешуд. аммо охири моҳи июл ҷаҳонгир ба онҳо занг зада хабар додааст, маҷбур шуд шартномаро имзо кунад. манучер бовар дорад, ки бародараш таҳти шиканҷа ба ҷанг рафтааст. ӯ мегӯяд, дар яке аз тамосҳо ҷаҳонгир ашки чашмашро дошта натавониста ба ин кор иқрор гаштааст. дар яке аз паёмҳои видеояш ҷаҳонгир Пулодов гуфтааст, ки дар як полигон қарор дорад ва алоқа дар ин ҷо мушкил аст. صبح ساعت 4 برآمدیم تا حالا راه می رویم. گفتن شاید ساعت 12 به خانه برگردیم. همین طور در این پلیگان سرگردانیم. در اینجا علاقه خیلی بد است برادر. تو می نویسی اما من جواب دادن نمی توانم، چون در پلیگان علاقه قطع می شود و بالای تپه می برایم کمی می آید. پایان می فرایم تماما ناپدید می شود. همین خیلی است وضع. дар паёми охирини видеоӣ ӯ ба бародараш хабар додааст, ки рӯзҳои наздик онҳоро ба ҷанг ворид мекунанд. برادر، من به تو نصف روزه خبر می دهم. احتمال 9 یا 10 روان کنند. خلاصه هیچ کس هیچ چیز را نمی داند. من به تو بعد انیق می گویم. حاضر ما می گردیم همین کار و وظیفه‌های نو را می آموزیم. فهمیدی برادر؟ ба гуфтаи манучер, бародараш ба қисми низомии 11740 фиристода шуда буд, ки ба бригадаи мотопиёдагарди 164 тааллуқ дорад. кори ин қисм ҳамла будааст. бародари ҷаҳонгир ҳадс мезанад, ки шояд вай дар ҷанг захмӣ шуда бошад, зеро ҳамаи талошҳояш барои дарёфти маълумот нисбати ӯ бенатиҷа буданд. ҳамхизматҳояш мегӯянд, ки 5 нафари онҳоро барои вазифа равон карда буданд. 4 нафар ҳамхизматҳояшон баргаштанд. ҳамаи онҳо тоҷик буданд. ба ман нақл карданд, ки гӯё ба ҷаҳонгир дрон ҳамла кардааст. ӯ афтидасту ҳамхизматаш ратсияи ӯро гирифтааст. баъд аз чанд рӯз онҳо ба ҷои ҳодиса баргашта диданд, ки на ҷасаду на устухони аз вай намонда буд. шумори дақиқи тоҷикистонёне, ки аз тарафи Русия дар ҷанги зидди Украина иштирок мекунанд, нашр намешавад. ҳабибулло воҳидзода, додистони кулли Тоҷикистон, дар моҳи август гуфта буд, ки чунин омор мавҷуд нест. вале тарҳи давлатии зистан мехоҳам дар Украина моҳи майи соли ҷорӣ номи 931 зодаи Тоҷикистонро нашр кард, ки аз ҷониби Русия дар ҷанги зидди ин кишвар иштирок доранд. ҳамин тарҳ дар моҳи сентябр рӯйхати 446 зодаи Тоҷикистонро нашр кард, ки дар ҷанги Украина кушта шуданд. бо вуҷуди он ки ширкат дар ҷангҳои бегона дар Тоҷикистон ҷазо дорад, то ҳол дар ин робита ягон парвандаи ҷиноӣ боз нашудааст.